باشم خب بگویم بس نیست با هست کلید ما دخونه باشم یک پشمه سوز میکنم با کلید دوره Discoteca da chi? با چکش دوره Discoteca da chi? Discoteca mera? Ha? نه نمیدونم evet کلید میلیون چند سومیه بعد کلینتون چه خیلیه چند سومیه نرخ خیلی ندارم خیلی چکمش چند سومتیه خیلی میسال چند سوم استاف خیلی چند سوم سر بشه خرابش نیست که میرم اونجا جا کنم تو این کسایی کنچ هست به من سریوزم 2003 ay 2004 peş şerina abim میرم خراب که گوش کنم خراب که بیلیفز وای نبود قلب بدن چی مرا افتی کیر ما بگذارم تلفن رو شکل کردم ما پیزورم همین تلفن رو شکل کردم کیر ما بگذارم چی با بگذارم ما پیزورم نمیگذارم خیلی گم نسم یه گود از عکس کلا کیر مرا bana Kur'an'a kiliçin tu baraj pulum olmak yok ki baraj برای چی بشه وای طبیعتا میگه دا طلب میکنن زنی نرکمان نمیتونی داداش نرکوتیک همه زنی یه کنن چیزی که کاری نمیفهمی تیپاچه مثل نمیفهمی واه اوچه net ana ki من نمیگم تو تگرم که نسته یا همون ریزی nasıl yani نه جون net ana ki ای اما بیزون نکرد ayagom bu duruğun rotasyon فورا میکنه چه فهمیش خیلی گم چیز شخصی من bak ulan ya салом алейкум бародаро и канали Prank Everywhere бародаро ман мехостум камтарак фикрма оиди ҳамин видеое ки ҳозир шумо қатима тамошо кардем бугум яъне ки бародаро ма против ҳамин корум ҳамин проблема дар Америка Европа бисёр зиёданд дар тоҷикистони морам хай худо медона не ки бисёртаракам ба фикри ман мувофиқи баъзе маълумотҳо дар тоҷикистон айни ҳол 300 ҳамҷинсгароӣ ё ки ба забони мардумӣ гейо бисёранд мувофиқи баъзе маълумотҳо дар тоҷикистон айни ҳол 300 гей қайд кардагиянд не ки ман бародаро 100% уверенам ки ай 300 зиёданд мумкин ки тақрибан 10 000 боша бародаро и вообще мисол фантастика нестай ба фикри ман дар тарафҳои марказан бисёртар ана ман бародаро фикри хима оиди ҳамин масъала мехоҳам бугум яъне ки ман дар ҷа ду проблемаро мебинам якум дили ман ба падару модари ҳама одам ганда месӯзад барои чӣ месӯзад представить кунед ки ҳар як падару модар як бор орзуи дидани набераша мекунад орзуи дидани тӯи фарзандша мекунад ак представить кунед ки ҳаму геё чӣ кор мекунанд падару модари ӯ чӣ мешавад бародаро чӣ хеле ки ман гуфтам 300-та қайд кардагиянд не ки зиёдтаранд барои ҳамин бисёри геё хичона скриват мекунанд ва ёра тӯй мекунанд чӣ гап меша и дуюм проблемае ки дуюм проблема касали вич спид яке аз касалиҳое мебошад ки ба марг оварда мерасонад ака представить кунед гей тӯй кард баъди тӯй фарзанддор шид якумаш ки вич спид паҳн меша баъди ҳамаи ҳамин коро вич спид да занаш мегзарад занаш вич спид меша баъди таваллуди кӯдак ба фарзандаш мегзарад шумо фикр кардесен чӣ гап меша баъди коро вич спид моментально паҳн меша
баъди ҳамаи ҳамин коро представь кунед ки худо накуна ҳамин коро шид каждый третий вич спид меша. бародаро биё як бор васеътар фикр мекунему фикри худмона мекунем. гейо худо накуна бисёр шидан ояндаи насли тоҷик чӣ мешава вообще? бародаро гейо як оила, ду оила, се оила, чор оила, 100 оила, 1000 оила ояндаи Тоҷикистон чӣ мешава? бародаро ма против ҳамин корум, против гейоюм дар Тоҷикистон. касе гея бира аму Европа, бира Америка, дар Тоҷикистон чӣ мекоҳӣ? бародаро ман мехоҳам ки ҳар яки шумо фикротонро дар комментариҳо бинависен. ҳар яки шумо касе ки ҳозир ҳамин видеоро тамошо дорад ва илтимос мекунам бародаро мара иҷа вообще кордор нашен, барое ки ман сабабгори гей шидани ӯ нестам. вообще ман мисол дар иҷа ягон гуноҳ надорам, барои ҳамин мара нарасен. ва ман гуфтанем ки бародаро сабаби ҳамин видеоро запис кардан ҳамун гейо тамошо кунанд ва комментарияҳоро бидуранд бихонанд, ба роҳи дуруст бираванд. бародаро раҳмат ки шумо ҳам видеоро то охира тамошо карден. дар канали мо подписатсия кунен, лайка биҷиқен, видеоҳои нави моро интизор бошен. чӣ хеле ки бародаро дидасен рӯзаи рӯз видеои мо качествени зур, монтажи зур, ҳамаш ба дараҷаи олӣ шидастай. анам хи видео далши шумо мебинен. хайр то бозӣ.